салом дӯстон, бозии шаби гузашта дар чемпионатҳои аврупои мухлисони футболро дар ҳайрат гузоштанд. Дар премер-лига гардишҳои нав пайдо шуд. Арсенал ниҳоят мавқеи модарзодии худро ки ҷои чорум аст, соҳиб гардид. Ба ин муносибат мухлисони Дастаи Арсеналро аз сидқи дил табрик мегӯем. Бигзор орзуҳо амалӣ гарданд. Аммо кори Манчестер Юнайтед турб аст. Биёед пурратар дар бозии шаби гузашта гап мезанем, аммо пеш аз ин лайк монданро фаромӯш намекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт. Моро бозии ҷавобии яккашнӯӣ интизор аст. Ливерпул баъди ғалабаи боваринок дар Милан Интерро дар Энфилд пешвоз мегирад. Шогирдони Симоне Инзаги дар бозии охири худ дар серия А ба дарвозаи рақиб 5 голи беҷавоб заданд. Оё онҳо метавонанд дар Энфилд сенсатсия кунанд? Дар Мадрид моро бозии деринтизор байни Реал ва ПСЖ интизор аст. парижиҳо дар майдони худ натавонистанд ғалабаи калонро ба даст оранд. Аз ин хотир мадридиҳо шанси баромадан ба як чорниҳоиро доранд. Тамошои бозиҳоро бо 1х бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шарҳи бозиҳоро аз Англия оғоз мекунем. Бозии асосии дербии шаҳри Манчестер буд. Дастаи Сити ва МЮ ба арсаи рақобат ворид гардида бозии ҷолибтаринро манзури ҳамагон карданд. Дар варзишгоҳи Иттиҳод ду дастаи ба майдон омаданд ки бозиашон аз замин то осмон фарқ мекард. Сатҳи онҳо маълум шуд. Шогирдони Гвардиола ягон раҳм накарда ба дарвозаи девҳои сурх 4 гол равон карданд. 2 голро Де Брюйне ва 2 голи дигарро Рияд Марез ба сама расонд. Бозингари белгитабор дар баробари гол заданаш як ассистам кард. Роналду дар ин бозӣ набуд ва футболбозони МЮ танҳо ба задани як гол даст ёфтанду халос. Ҳисоби 4-1 он натиҷаест ки ҳолати кунунии дастаҳоро ба пуррагӣ нишон медиҳад. Баъд аз ин бозӣ МЮ зинаи чорумро аз даст дод. Мақоми чорумро Арсенал гирифт ки пеш аз дерби бо Уотфорд рақобат кард. Шогирдони Артета бо натиҷаи 3-2 дастболо шуда ҷои чорумро аз худ карданд. Дар Испания Дастаи Барселона силсилаи бозиҳои бемағлубияти худро идома дод. Шогирдони Хави дар сафар бо Элче рақобат карда то дақиқаҳои охир ҳисоб баробар буд. Дар поёни дидор Мемфис Депай аз пеналти гол зада ғалабаи дастаашро таъмин кард. Аслан Барса арзандаи ғалаба буд, чун имкониятҳои хеле зиёди голзанӣ дошт. Барселона баъд аз ин ғалаба ба зинаи сеюм баромад. Бетис метавонист ин зинаро боз ба худ баргардонад, вале Атлетико бар ин тим бо ҳисоби 3-1 дастболо шуда мақоми сеюми Барса нигоҳ дошта шуд. Худи Атлетико ба ҷои чорум баромад. Ювентус бо ҳисоби 1-0 Специя ва Милан бо ҳамин ҳисоб Наполиро мағлуб карданд. Бозии асосӣ дар Фаронса дидори дастаи Марсел ва Монако буд ки дар он футболбозони шоигарии Монако бо натиҷаи 1-0 дастболо шуданд. ҳамлагари дастаи Бавария ва мунтахаби Полша Роберт Левандовски метавонад корномаашро дар дастаи Англия идома бидиҳад. Аслан ба футболбози мазкур таваҷҷӯҳ зиёд аст. На танҳо аз Англия, ҳамчунин аз Испания ҳам чандин даста хоҳиши ҷалби ин футболбозро доранд. Барои мисол ду дастаи шаҳри Мадридам Атлетико ва ҳам Реал зидди он нестанд ки дар хатти ҳуҷуми дастаашон ин бозингар бошад. Акнун таваҷҷӯҳро ба ин футболбоз як дастаи дигари бузург кардааст. Гап сари Манчестер Юнайтед меравад. Девҳои сурх мехоҳанд ҳамлагари полшагиро дар хатти ҳуҷуми марказ истифода кунанд. Кавани бо эҳтимоли зиёд пас аз мавсими кунунӣ сафи манчестериҳоро тарк хоҳад кард. манчестериҳо мақсад доранд ки дар мавқеи ҳамлагари марказӣ бозингари дигарро биёранд. Дастаи шаҳри Манчестер пеш аз ҳама ба наздикони ҳамлагар хабар додааст ки ин футболбоз дар мадди назари онҳост. Аҳлу пайвандони Роберт бояд ба ӯ ин хабарро бирасонанд. Қарордади ҳамлагари Левандовски то соли оянда амал мекунад. Барои бепул аз даст надодани ӯ дастаи МЮ ва Бавария омода ҳастанд ки гуфту шунидҳоро оғоз намоянд. Левандовски мехоҳад қувваи худро дар чемпионатҳои дигар бисанҷад. Аввалтар аз ҳама ин чемпионатҳои Испания ва Англия бошанд. Мартин Брейтфитро бо ҳазлу шӯхӣ ҳамагон легендаи дасаби осеб аз саф берун шуд. Баъдан дар авзанаи зимистонаи трансферӣ каталониҳо ба сафи худ Ферран Торрес ва Пьер-Эмерик Абамянгро ҷалб карданд. Пас аз омадани ин футболбозон бозингари кишвари Дания мавқеи худро дар ҳайат ба пуррагӣ аз даст дод. Барои Хави ин ҳамлагари интихоби сеюм ҳам нест. Шояд Хави фаромӯш карда бошад ки ӯ дар ихтиёри худ чунин бозингарро дорад. аз Брейтфит дида Люк де Йонг дар Барселона кори беҳтар дорад. Ӯ дар ҳайати нилонориҳо нишонзани дуввум мебошад. Хави пай бурд ки ҳатто метавон чунин ҳамлагаро истифода барад ва андеша кардааст ки фоидаи ӯ ба Барселона чӣ гуна аст. Аммо Брейтфитро ҳеҷ кас намедонад дар куҷо ва чӣ тавр истифода барад. Аз ин рӯ варианти беҳтарин барои Барса фурӯхтани ин ҳамлагар дониста мешавад. Тобистони соли ҷорӣ каталониҳо бо Мартин хайру хуш хоҳанд кард.
як амали Криштиану Роналду ҳамдастагонашро ба ҳайрат овард. Тавре медонем ҳамлагари португалӣ дар бозӣ бо Манчестер Сити иштирок накард. Гап сари он меравад ки Роналду осеб бардошт ва қабл аз бозӣ расман маълум шуд ки Роналду дар ин рақобат иштирок нахоҳад кард. Амали аҷибаш ин буд ки пас аз фаҳмидани ин хабар Роналду ба кишвараш ба Португалия рафт. Футболбозони дигари МЮ аз ин кори Криштиану дар ҳайрат монданд. Ба пиндошти онҳо бо дар назардошти қадру қимат ва шону шӯҳрате ки Криштиану дар Манчестер Юнайтед дорад, будани ӯ дар варзишгоҳ метавонист ба манчестериҳо кӯмаки зиёд бирасонад. Дар чунин бозии муҳим иштирок кардани лидери даста аз аҳамият берун нест. Боз Криштиану мегӯяд ки ӯ бояд барои ҷавонон дарси ибрат бошад. Дар сатҳи роҳбарикунандаи дастаи шаҳри Манчестер ҳам дар симои Криштиану нафареро мебинанд ки метавонад ҷавононро тарбия кунад ва профессионализме ки дорад бори онҳо намуна шавад. Ва аммо чунин амалҳо баръакси ҳол ҳастанд. Ҷавонони даста баъд аз ин амалҳо ба хулосае меоянд ки худи онҳо ҳам метавонанд дар чунин бозиҳо иштирок накунанд. Вақте ки осеб мегиранд, бемалол ба ватанҳои худ бармегарданд. аз нуқтаи назари қонунҳои даста ва умуман футбол ҳамлагари 37сола ягон қоидаро вайрон накард. бозингароне ки осеб доранд барои ҳаққи ширкат накардан дар бозиҳо фароҳам аст. Криштиану маҳз ҳамин имкониятро истифода намуда билети парвози Португалияро гирифт. баъзеҳо ҳатто ҳад зада мегӯянд ки ҳамлагари португалӣ барои гуфтушунидҳо бо Спортинг рафтааст. бо мушкилӣ метавон ба ин хабарҳо бовар кард. Якумаш, Криштиану айни ҳол нақшаи баргаштан ба дастаи Лиссабонро надорад. намояндҳои ин дастаи португалӣ худашон ба назди Роналду меоянд, на ин ки баръакс. Криштиану бо эҳтимоли зиёд ба аёдати хешону наздикону пайвандонаш рафт. Роналду дар варзишгоҳ буданаш шарт буд ё ин ки на, аммо ин чиз аниқ бозингарони Манчестер Ситиро боз дошта наметавонист. шояд агар онҳо Роналдуро медиданд, қаҳру ғазабашон бештар мешуду барои дили ӯро дардманд кардан чанголи дигар мезаданд. ё ки худи Роналду ҳам пеш аз бозӣ медонист ки манчестериҳои сурх шарманда мешаванд. аз ин рӯ ба Португалия рафт ва ҳатто бозиро тариқи телевизион ҳам тамошо накард. акнун одамоне ки мегӯянд ки Роналду барои МЮ проблема аст, чӣ гуфта метавонанд? Роналду набуд ва бозингарони МЮ як голро бо азобу машаққат заданд. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.